салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яка мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2004, объеми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин статсияни беҳтарин да ягон ҷои задагӣ надорад. сирошно фурӯшӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 65 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 444 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 12 12 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯши мо Plastra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон айб надорад. мошин беҳтаринай. сирошно фурӯшӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 239 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 05 14 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сея мошини фурӯши мои Hyundai Avanti мебошад ки соли бароришаш 2007, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин беҳтарин мошинай на панава ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 70 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 478 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 72 64 64. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чора мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. сирошно объеми тоза, газ евро 4, бензин, маблағ дар кора бигири раҳмат меги. мошин як даст айвагон ҳай кардагиян. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47 900 сомонӣ ба рубли озира гардонем 327 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 66 99 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷа мошини фурӯши мо Vectra B мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Opel Vectra B 2000 сола 1.6 мотор простояй, газ, бензин ҳардаш кор мекунад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 43 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 293 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 17 70 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шаша мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ надорад. мошин беҳтаринай, арзон намешавад. қарор дорад. ин мошин дар Хуҷанд. нархи мошин 34 500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 235 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 926 10 57 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафта мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2001, объеми мотор 2, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин на панава ягон ҷои задагӣ надорад. сирошно фурӯшӣ сум дар коршидаи қарор дорад. ин мошин дар Гулистон. нархи мошин 55 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 375 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 40 70 83. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
ҳаштум мошини фурӯшии мо вазн 2110 мебошад ки соли бароришаш 2002, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, аккумулятор надорад, бо маслиҳат мешавад, харидори аниқ занг занад, боз савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар ёвон, нархи мошин 11000 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 75000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 03 33 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. нҳ мошини фурӯшии мо Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1995, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, нахадуай мотор бе камбудияи мошин мегарда, хайи қавқаша хидат мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри бохтар, нархи мошин 10500 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 72000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 93 00 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳ мошини фурӯшии мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1997, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, салон бениҳоят тозаҳай, дигар арзон намешавад, сирошно сум дар корай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кулоб, нархи мошин 25500 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 174000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 53 54 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшии мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад, ҳолати мошин зури бада, ягон камбудӣ надорад, задагиам надорад. қарор дорад ин мошин дар кони бодом, нархи мошин 26000 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 177000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 26 66 67. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшии мо Opel Vectra A мебошад ки соли бароришаш 1990, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст сирошно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, айҷош завадид мешавад, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар норак, нархи мошин 13500 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 92000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 09 09 30. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшии мо Opel Vectra A мебошад ки соли бароришаш 1994, абиёи мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, CD салон люк дорад, электропакет, мотор, коробка 100% яксола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар норак, нархи мошин 22000 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 150000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 03 00 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшии мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1994, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор гарантия намехӯрам асла, барое ки 4500 он поли мотор кардем, 3 моҳ мешад каданша, варид парид надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 26000 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 177000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 72 01 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшии мо Mercedes-Benz E-классе бошад ки соли бароришаш 2007, абиёи мотор 3.5, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад, касе конкретно харидорай занг бизана, маслиҳати хуб дорад, илтимос беҳуда занг назанед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 118000 сомонӣ, ба рублиёзира гардонем 86000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 55 63 76. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 ماشین فروشی ما مرسدس بنز یک کلاس باشد که سالی برآوریش 1995 ابی موتور 10 سوزشوریش بنزین گاز коробка پیداشش اتومات در اینجا سوی ماشین فته است. ماشین 100% ماشین در سیستم بهترین قرار دارد، یگان جای زدگی ندارد، اکومولاتور 100% لوک دارد، بهترین قرار دارد. این ماشین در شهر خوجند. نرخ ماشین 55000 سومانی برابر حاضر گردانیم 375000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 926 00 84 53. معلوماتی بیشتر و صاحب ماشین دسترس نمایید.